Се чиза гап мезанем, лекин мавзӯъ мавзӯи тақдир аст. Баъзе шумо савол метиҳед, ки барои чи ман касал шудам? Савол метиҳед, барои чи ман чӣ кор кардам, ман чӣ хато кардам, ман чӣ гуноҳ кардам? О доим одам вақте ки шаб сарша дар болин мемонад, ҳеҷ кас нест ку қатид, аст? Ва фикр мекунӣ, мегӯӣ. Ба баъзеҳо мегӯянд, ки як умр қариб ки азоб кашидам, аст? Баъд дигар дар зиндагиш мебинад, ҳам фақат чизи бада ҷамъ мекунад, ба оқибати хеле одам хушбахт намешавад, бадбахт мешавад. Вақте ки дар зиндагӣ чизи манфира бисёр ҷамъ кардӣ. Фаҳмидед, а? Масалан, хай мегирем, як сардарде аст, ки як соат, 2 соат мегирад, лекин 22 соати дигар созай. 22 соата ба назар намегирад. Ҳамун 2 соата чӣ мегирад? Мегӯяд, ки оҳ, ман азоб кашидам. Як воқеа дар як сол як бор мешавад, як моҳ давом, ним моҳ давом мекунад, 11 моҳи дигарро ба назар намегирад, ки нағз гузарон. Яъне ки майнаро мо чӣ хел настройка, яъне мизробе мекунем, ҳамун чиза мегирад. Мо агар ба касалӣ, бисёр Хайриддин бисёр гапи зур гуфт. Ма қариб ки интизор набудам ай шогирд, ки хеле гап, лекин гапе гуфт, ки ман роҳат кардам. Инсон дар зиндагиш, дар бадани худаш, дар хонаводааш, дар як шахси дигар чизеро букова, ҳамуна меёвад, ҳамуна меёвед. Шумо агар бадӣ буковед, дар одам бадӣ бисёр аст ва ҳамон одам тарафи бадиша мегардонад ба мо. Шумо дар одам хубӣ биковед, бо тарафи чиша мегардонад? Тарафи хубиша мегардонад. Як нақл ман шунидагӣ будам, ки даруни кадом мардуми шимоле фарзандаша мефаҳмонад, мегӯяд, ки мо дар дарунамон як гург дорем. Агар ҳамун гурга бисёр ғизо битием, ҳамун гург калон мешавад ва гургиша мекунад. Мо ҳар рӯз агар чизҳои бадимона дар зиндагӣ бедор кунем ва кобем, баъд калон шудан мегирад. Бисёр одамо ҳамин хел касал мешаванд. Баъд дар сараш як ақида пайдо мешавад, ки ман касалиям. Баъд чизи сиҳатам шава, камтар сиҳатам шава, беҳтарам шава, ба назар намегирад. Я майда касала чӣ кор мекунад? Ба назар мегирад. Барои чӣ хел аст? Чӣ гап аст? Оё мо метавонем, ки масалан гуфти Расули Акрам, мӯмин некбинай, некбин аст, оптимист ҳаст, пессимист, бадбин, ки фақат чиро дар зиндагиш фақат ноумед аст, фақат бадиро мебинад. Хай, ин ина одамо дар гурӯҳ метавонанд, ки як каса некбин кунанд, метавонанд як каса бадбин кунанд. Мо ҳам дар ҳамун равиш иштирок мекунем: ё одаморо бадбин мекунем, ё одаморо некбин мекунем. Барои ҳамин мо имрӯз дар масъалаи тақдир гап мезанем. Акнун мо шумо медонем, ки тақдир як чизе ҳаст, ки навишта шудааст, навишта шудааст. Яке дар чӣ навишта шудааст? Дар он ки вақте ки ҷони мардума, одамизода, инсонора аз нури муҳаммадӣ ки сохтанд, ҳамун давра ҷона дар чӣ? Дар қандило монданд. Қандил ҳамун арши Худо, як 18 000 гунбаз дорад. Ҳар як гунбази арши Худо 18 000 сутун дорад. Ҳар як сутуни арши Худо 18 000 кунгура мех дорад ва ҳар як мех дар арши Худо 18 000 қандил дорад, ки дар гирди ҳамун ҳаракат мекунанд ба шакли спиралӣ. Боз мо ҳамин кайҳона нигоҳ кунем агар, кайҳонам ба шакли спиралӣ ҳаракат мекунад. Ҳамин афтоб ба ҳамин оилааш, нуқта сайёра дар, гӯем ки, раҳи каҳкашон, раҳи каҳкашон боз дар мегагалактика тоб мехӯрад. Ҳамин хеле як ҳаракате аст, ки ҳаракати шакли спиралӣ дорад, лекин ба куҷо ҳаракат мекунад, мо намедонем. Ана ҳамон вақте ки одама навиштан тақдира, ина мегӯянд қазову қадар. Якум чӣ будааст? Қазову қадар. Яъне ки қазову қадара Худованд қалама фармон дод, дар китоб навишта шуд ва уна дар рӯҳ ҷо карданд, дар ҳамон нури муҳаммадӣ ҷо карданд. Яъне ки он чизе ки оли ҳанӯз мо шакли материалӣ надоштем, обу хоку. ҳаво оташ дар мо набуд. Просто рӯҳ. Барои ина дуруст фаҳмидан, тоҷико ҷонаш мегӯянд, дуруст фаҳмидан, масалан, мо ва шумо ана дорем, доим ҳар рӯз истифода мебарем, ҳар рӯз бояд дар зиндагии худ, масалан, мегирем, хай мегирем, ана ҳамин барнома дорад. Ҳар боре ки ҳамин чип назди, гӯем ки, ҳамон подъезди худ мебиёй, ҳамина мемонӣ, лифт кор мекунад. Яъне ки барнома дорад дар дарунаш. Он чизе ки агар ҳамин барномаш набошад, як пластмасси холӣ аст, мепартоемш. Яъне ки дарунаш барнома дорад. Ана ҳамун барномаи ҳамина ҷон мегӯянд. Ҷони ҳамин. Одамизод барномарезиро ёд гирифтааст. Яъне ки чизҳои материалиро барнома мерезад. Шумо фаҳмидед? Якум чӣ будааст? Қазову қадар. Он чи ки Худо навишт, дар китобаш навиштагӣ аст. Дар китоби рӯймизии Худованд чӣ ном дорад? Лавҳул маҳфуз. Дуюм чӣ мешавад? Ина мегӯянд қазову қадар. Вақте бобои одам аз биҳишт ронда шуд, омад ба рӯи замин. Ба рӯи замин омад ва Худованд ба ӯ гуфтугӯ кард. Вақте бобои одам рост истод, гуфт: ба тарафи ростат нигоҳ кун, ба тарафи чапат нигоҳ кун. Рӯи замин пури одам шуд. Ҳам аз тарафи чап, ҳам аз тарафи рост. Сажда кунед. Кардан, баъзеҳо накардан, баъд дуюм саждада баъзеҳо кардан, баъзеҳо накардан. Хай, ин ҳикмати худша дорад, лекин ҳамуна нома кард, дар даҳони фаришта монд, фаришта санг шуд, ҳоло ҳам дар Маккае ҳамон санг. Ина мегӯянд қисмат. Фаҳмидед, дуюм чӣ будааст? Қисмат. Бо гурӯҳи инсон, башарият, масалан, миллат, қавме, авлоде ки шумо зиндагӣ мекунед, оилае зиндагӣ мекунед, масалан, қисмати мо ва шумо ҳамине ки дар як оила таваллуд мешем. Ин новобаста аз чи аз мо аст? Новобаста аз мо аст, дар як оила кай таваллуд мешем, кай мемурем, ино чизҳое ҳастанд, чи қисмат. Яъне ки зиндагии хуби ватани мо сабаби мешавад ки қисмати мо мешавад ки мо ва шумо зиндагимонро дуруст мебарем, амн дорем, тенҷӣ дорем, масалан, кор мекунем, фаъолият мекунем. Ва 4 моҳагӣ мешавад дар шиками модар. Масалан, духтурон медонанд ки баъди 4 моҳагӣ ки ин аборт ҳисоб мешавад. Холи ҳамл мегӯянд, яъне баъди 4 моҳагӣ мегӯянд ин кора. То 4 моҳагиро ҳамон гӯште ки дар батни модар аст, вай ҷон надорад. Ина духтурро ҳам медонанд. Баъди 4 моҳагӣ 120 рӯз пас мебиёянд ва ҳамон бадана чӣ мекунанд? Барномарезиш мекунанд. Чӣ мебинад, чӣ кор мекунад? Ина мегӯянд сеюм насиб. Насибаи мора. Чӣ насибае ки мо мебинем ку, ин аз худи одам вобаста аст. Ана ҳамин шумо агар нигоҳ кунед, қазову қадар навиштагӣ аст. Мешава вай. Лекин бо гурӯҳе аз масалан башарият, одамизод, ки мардум, миллат, халқ, авлодатон, оилатон ба шумо ҳамроҳи шумо метавонад ки ба шумо чӣ кор кунад? Асар расонад. Ин қисматат ҳаст. Лекин он чизе ки худат мекунӣ, ин чи аст? Насибаи худат аст. Шумо имрӯз амал накунӣ, хайр, қисмат қазову қадартон кор мекунад. Масалан, раҳмати Худо омадан мегирад, нафасат метиҳад, ризқат метиҳад. Дар кадом оилае боши, як поранону чӣ метиҳанд, гуруснат намемонанд, танҳот намемонанд. Лекин аз худат, яъне ки амал кунӣ, он чизҳое ки Худованд навиштагист дар тақдир, ҳамуно фаъол мешаванд. Масалан, шумо қатъи одамое шинед ки андешаронишон, фикрронишон, масалан, қисматтон ки паст боша ва ҳар рӯз дар бораи касалӣ гап зананд, шумо ҳам ранги ҳамно мешед. Бо моҳ шинӣ, моҳ шавӣ, бо дег шинӣ, сиёҳ шавӣ. Яъне бедор мекунанд бемориҳоро, генҳое ки дар даруни инсон хобанд, бедор мешаванд. Агар шумо фикрҳои хуб кунед, эҳсоси муҳаббат кунед, меҳр, боварӣ кунед, умед кунед, амал кунед, Фаҳмишотона. Ай пай зиндагӣ бошед. Зиндагитона фикр кунед, мақсадо бимонед, ба сӯи мақсадо биред, масъулияти хонаводата ҳис кунед. Ки ман набояд касал бошам, ман бояд чикор кунам? Ман бояд як коре кунам, бихезам, зиндагима пеш барам. Номус кунӣ гуфти ҳамон мардами тоҷики мо. Он вақт дар ту генҳое бедор мешаванд, ки қудрати тура дигар мекунанд, тақдири тура дигар мекунанд, фаҳмиши тура дигар мекунанд, дар зиндагӣ чизҳои дигар мешавад. Яъне Худованд дар як варақ нанавиштааст тақдири моро. Тақдири навиштаи Худованд бисёр ҷанбае, яъне ки чанд самт дорад, чанд самт. Як варақа нест, ки ту ана намихел, намихел, намихел мешӣ. Баъзе корҳое мешавад, ки ҳайрон мешӣ. Ина мегӯянд 366 самт дар дараҷаи 366 самт. Шумо тасаввур кунед, ки тақдир чӣ хеле 366 дар дараҷаи чӣ? 300. Ина зарб занед, чӣ қадар мешавад? Ҳама ин тақдири мо шумост. Яъне мо имконот дорем сиҳат бошем, хушбахт бошем, мо имконот дорем, ки бадбахту бемор бошем. Мо худамон интихоб мекунем ҳамина. Мо худамон ҳаракат мекунем. Мо худамон аз баъзе ҳолат дар куҷое ҳастем, дар кадом омилҳое мезанем, ба мо асар мекунанд, бемориҳои моро бедор мекунанд. Акнун шумо инҷо омадед, шумо корҳое кунед, ки омилҳои сиҳатшавандатон, он чизҳое, ки шуморо сабаби сиҳатитон мешаванд, бедор шаванд. Яке аз ҳамин дорувай хурдасти. Дору бисёр доруҳое, ки мо метиҳем, ино ғизоам барои шумо. Ино доруҳое ҳастанд, ки масалан организми шуморо норасоӣ бошад, ёд намереса, оҳан намереса, микрофлоратон намереса, ягон ферментотон намереса, мо метиҳем. Шуморо ҳамон доруҳоро мефармем. Дуюм ин чи аст? Ин меҳру муҳаббатай. Ки сари дилша бинад сангай, чикорш куна бояд? Ба меҳру муҳаббат, ба боварӣ, ба умед мулоимш кунад. Сеюм иттилоотай. Аз тори сар то нуги по чӣ проблемае, ки дар шумо аст, иншоалло мо шуморо гап мезанем, ки чӣ касалай, куҷот касалай. Фақат якчанд касал дар вуҷуди инсон пайдо мешаваду дер муроҷиат мекунаду баъд чӣ мешавад? Эҳсосаш ба ҳамин касало дода мешавад, фикрош дода мешавад, хонаш мушкил мешавад, ҳолати ҷангида қарор мегиранд аз бисёр касал будана. Баъд чӣ мешавад? Баъд мушкил мешавад табобатш. Ҳамина шумо дар ёдтон гиред. Мо шуморо мефаҳмонем. Номи касалтона гап мезанем. Чӣ касал дорад? Номер дора ҳар як касал. Якта касал асосист. Дигарош дар атрофи ӯ чӣ? Дар атрофи ӯ тоб мехӯранд. Мо шуморо сукут ёд метиҳем, ки ҳар рӯз майнаи сартонро чӣ кор кунед? Барномарезӣ кунед. Фарҳанги сиҳатиро дар худтон тарбия кунед. Сиҳат будана тонистан дар кор. Бисёри одама тасаввур кунед, пулш мети, боиш мекунӣ, лекин боиро баъд як сол мерай, бой додааст, бо қарздорай. Барои чӣ? Барои ки ӯ фарҳанги пула, фарҳанги боира, сарватмандира намедонад, ки чӣ хеле инсонҳо муносибат мекунанд. Ҳамин одама табобат мекунӣ, сараш мети, бо мери, бо наоборот, якчанд вақт пас омад, бо чӣ шудааст? Бо касал шудааст. Фарҳанга ёд гиред. Барои ҳамин сукутай. Сукути медитатсияи махсуси ба тоҷикии мо, ба миллати мо наздик карда шудай, ки мо на йога кунем, на машқҳои аутогени тренировка кунем, на медитатсияи хориҷӣ кунем, балки чизи тоҷикии худмона кунем. Мо шуморо чизи дигаре, ки ёд метиҳем, ин муносибатсозист. Э дӯсто, муносибатсозӣ. Қатъи одамо чӣ кор кунед? Муносибатсозӣ. Бахшидана битонед. Яъне ки тиҷората ёд гиред, кор кардана ёд гиред. Набошад камбағалӣ, одаме ки муносибатоша мекунад, ку камбағалӣ интизор шавед. Дар хона мешинӣ, ку ҳеҷ кас намеояд ва ҳеҷ кас намерафт омад намекунад. Камбағалӣ интизор. Шумо муносибат бисозед, ҳунар ёд бигиред. Мо инҷа мегӯем, ки нигоҳ кунед, план бизанед, нақша бизанед ва ба сӯи ӯ биред. Чизи дигаре аст, мо мегӯем худтонро тарбия кунед. Табиати худмонро чӣ кор кунем бояд? Тарбия кунем. Ва албатта розу ниёз ба шуури кайҳон дошта бошем. Яъне ки доим мо бидонем, ки як қуввае дар табиат аст, ки моро чӣ кор мекунад? Дастгирӣ мекунад. Савол доред, пурсед, агар савол дошта бошед. Агар савол надошта бошед, ҳозир мо мегзарем. Ана ҳамин суханонро мо дар таги дилмон бояд партоем, подсознание мон бо чӣ, зершуурмонро бояд партоем, ки ҳамин корҳоро кунем. Ин ба воситаи чӣ мешавад? Сукут. Ба воситаи сукут. Сукута сар мекунем. Ҳозир чито нагиред.